ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафарғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ассалому алайкум дӯстони азиз, мо айни ҳол қарор дорем дар ширкати Акай Парвиз ки тӯли 6 мошини Акай реклама кардем. бороҳатон аз Москва ва Московская област гирифта ба Тоҷикистон равон мекунад бардора. ба тамоми ҷои Тоҷикистон, махсусан ба шаҳри Душанбе ва ба вилояти Суғд, ба Панҷакет, Хунҷанд, яъне ки ба шаҳри Бохта равонтон мекунад дӯстони азиз. ширкат бовар мекунад, иншоалло ки ягон камбудӣ нест, ҳар ҳафта бор равон мекунад. салому алайкум ака. акаҷон, яъне ки ҳамин бортона дар тӯли чанд рӯз меравад, яъне ки чӣ хеле ҳамин я ҳафта ҷамъ мекунем, раҳкӣ мекунад. ҳар ҳафта, яъне ки шумо бор доред барои рафтан? ҳар ҳафта аста. Саломат ҳар бошед. ҳафта рӯзи якшанбе. Саломат бошед. дӯстони азиз, ина марҳамат дар метро Катени қарор дорем. ана адресо метро Катени, номерои ватсаби акамон. мондагия касоне ки доштагӣ бошед, иншоалло ки рафта боротона мегирад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. бародаро, ина такси граница. Мошин тапа тайёр. Касе граница ке мошино комфорт муроҷиат куне бародаро. Ина полный комфорт мошино. Занг бизане. Ина бародаро граница рафтесия. Документ дошти? Ты документ дошти? Не, документи ман бучидаги буд. Поли бучидаги буд. Ман кадан хай акай ба хас бишам. Чайкар хай минадорим ай хели акаки мисол дар хели пасти ва баланди дар бармуна 1000 раҳмат акай. Чотка гузаште ака. Ака укелер телефон қилингlar, бародаро занг бизане. Ина мошинмон чоткай. Ина бародаро гузашта. дӯстони азиз, якумин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст. бародаро қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. 15 сотиқ заминаи 4 дархона, туалет, баня, дарвозаи нав часпондагӣ, гирди атрофи хона маҳкам срочно фурӯхта мешавад. бо нархи 198 000 сомонӣ бо савдо мешавад гуфтага. дӯстони азиз, хона дар Гелот, лави роҳи Калон, яъне ки об гуфтагие ки дорад, ду намуд об дорад, срочно пул лозимай, бо нархи 198 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. 982 20 20 21 метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, мегузарем ба дуюмин хонаи фурӯшиамон дар навори имрӯза. хонаи фурӯшӣ аст қарор дорад дар ноҳияи Фархор, қишлоқи Кӯйбеш, 3 дархона ва масоҳати заминаш 8 сотиқ заминай. дӯстони азиз, гирди атрофи хона маҳкам ва чолёби ангор дорад ва дарохтани одиянам дорад гуфтагай. кухни, баня, ошхона ҳам дорад. дӯстони азиз, нархи хонара 250 000 сомонӣ мега, боз муомилаи хуб ҳам дорад. рақамо барои тамос 903 05 1571 метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқашон аз худи шербошон пурсон шавед. шербошои канали арзон тиҷара фақат барои хонаҳои арзон, яъне ки кушодагӣ ҳастем. метавонед подписат кунед ва лайкҳоро фаромӯш накунед. раҳмати калон барои дастгирии беҳтаринтон. ва дӯстони азиз, сеюмин хонаи фурӯшиамон қарор дорад дар шаҳри Бохтар, деҳаи Биби Хурам гуфтаги бародаро. 6 дархона мебошад, масоҳати заминаш 3 сотиқ заминай. хона ба тамоми шароитҳо муҳайё карда шудааст. хона дар вилояти Хатлон, ноҳияи Кушониён, деҳаи Биби Хурам. хоб аз вокзали шаҳри Бохта дӯстони азиз 4 километр дур мебошад. 6 дархона ва иваза меша ба дуҳуҷрага. нархи хонара 270 000 сомонӣ мега, боз муомила дорад. 919 15 2021 метавонед муроҷиат кунед.
نمی‌جد مرا پاپشا چکنه ای بچه نمی‌جد مرا پاپشا چکنه لایک بچکن مرا پاپشا چکنه براتانو تاکاتو مخدو дӯстони азизи чормини хонаи фурӯшимон қарор дорад дар шаҳри турсунзода ҷамоати қаратоғ. хона дар ҳолати хуб мебошад ва 4 дар хона масоҳати заминаш 8 сотиқ заминай. гирди атрофи хона дӯстони азиз маҳкам кардагӣ ва калидор ҳам дорад. хоб нарша яъне ки 300,000 сомонӣ мегӯяд боз муомила ҳам дорад. аз канал яъне ки 300 метр боло ҷойгир аст гуфтагиай. рақаму барои тамос 935 07 95 36 қади метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз эъдони навбатиамон хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Данғара деҳаи Боғпарвар. 3 дар хона бо калидораш ва масоҳати заминаш 6 сотиқ заминай. хона дӯстон коробка мебошад яъне ки бо хишти лои бардоштагиай 6 сотиқ замин 3 дар хона. нархи хонара 180,000 сомонӣ мегӯяд боз муомилаи хубам дорад. рақаму барои тамос дар 88 90 қади охираш замина ва маълумоти аниқтарашон аз худашон дастрас кунед. ва дӯстони азиз шашмин хонаи фурӯшимон қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ яъне ки дар Ленский район деҳаи Ҳасанобод. 4 дар хона 2 подвал 2 баня дорад гуфтагиай. масоҳати заминаш 6 сотиқ заминай. дӯстони азиз нархи хонара 297,000 сомон мегӯяд. кухни баня ошхона ҳамаи чӣ дорад яъне ки барои шароити зиндагӣ кардан ҳамаи чӣ дорад гуфтагиай. хоб нарша 297 мегӯяд боз муомила дорад. гирди атрофи хона маҳкам. рақаму барои тамос 94 40 39 59 қади метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқашон аз худашон пурсон шавед. ва дӯстони азиз ҳафтумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастад қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ яъне ки тарафҳои мошинбозор гуфтагиай. обу суед мушкилӣ нест. 2 дар хона ва 1 сотиқ заминай. нархи хонара 205,000 сомон мегӯяд. кухни баня ҳам дорад. дар наздикиаш яъне ки мактаб магазин ҳаст. нархаш 205,000 сомонӣ боз муомила дорад. рақаму барои тамос 94 59 09 96 метавонед муроҷиат кунед. имрӯза хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Ҳисор ҷамоати Навобод ва деҳаи Кӯхон. 2 дар хона яъне ки коробка мебошад. хона дӯстони азиз бо хишти пухта бардоштагиай 6 сотиқ заминай. кухни дарунӣ дорад ва яъне ки калидор ҳам дорад. нарша бордора 75,000 сомонӣ мегӯяд боз муомила дорад гуфтагиай. рақамҳои соҳибхона мондагиай дӯстони азиз номерҳои WhatsApp ва номерҳои дастиш яъне ки обуш гуфтагиай ки об надорад ва свечам дар наздикиш ҳастай. марҳамат дар рақамҳои рӯйкарамда занг бизанед ва маълумоти аниқтарашон аз худи ҳисобашон дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар ноҳияи Восеъ кӯчаи Ҷоми гуфтагӣ. 3 дар хонаи ремонти беҳтарин ва 4 сотиқ замина. нархи хонара 315,000 сомон мегӯяд. кухни баня ошхона яъне ки ҳамаи чӣ ҳоҷатманд дорад. гирди атрофи хона маҳкам ремонтҳои беҳтарин дарвозаи нав часпондагӣ. нархаш 315,000 сомонӣ мегӯяд боз муомила дорад. дӯстони азиз дар ҳамин дуруни хона яъне ки чизе ки дидаста бошед ба ҳама чизу чорааш фурӯхта мешавад бо нархи 315,000 сомонӣ боз муомилаи хубам дорад. рақам барои тамос 988 81 81 94. марҳамат дар тамос шавед. ноҳияи ҳамадонӣ кӯчаи Варашил
ду хонаи барак мебошад ва гуфтагие ки бо 4 дар хонаи дигара фундаментиш рехтагӣ ҳастай масоҳати заминаш 7 сотиқ заминай оби суёи мушкилӣ нест нархи хонара 165,000 сомонӣ мега ва дарахтҳо мевадиҳандаам дӯстони азиз дорад. рақамо барои тамос 905 00 9807 касоне ки дӯстони азиз ватсап гуфтагӣ буд ина марҳамат номери ватсапшон 988 73 76 75 яъне ки дӯстон дар ду хонаи баракам даромада зиндагӣ карда метавонед. марҳамат дар тамос шавед. дӯстони азиз эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ дар калхозобод деҳаи навоӣ обу суёед мушкилӣ нест 3 дар хона яъне ки 8 сотиқ заминаи масоҳаташ нархи хона бародаро дастуроси фурӯхта мешавад бо нархи 110,000 сомонӣ боз савдо мешавад. аз номи сомонаи мо арзон теҷа гап занед иншоалло ки арзона мекунад бародаро. номерҳои ватсапшон номерҳои дастишон плюс 7 қати номери ватсапшон 905 94 85 95 касоне ки дӯстони азиз аз калхозобод бошед марҳамат хонаи арзон бо нархи 110,000 сомонӣ иншоалло ки савдо мешавад. марҳамат муроҷиат кунед. дӯстони азиз эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе ноҳияи фирдавсӣ маҳаллаи гулбута ва деҳаи маҳмуд гуфтагӣ бародаро ду дар хонаи фасони хушудохтагиай 1.5 сотиқ заминаи масоҳаташ нархи хонара 250,000 сомонӣ мега боз муомила дорад бародаро. ина марҳамат бисмиллоҳ мегем ба даруни хона медурем ва хона тамошо мекунем ки хона маъқултон кишида бошад. дӯстони азиз марҳамат занг мезанед. ина дӯстони азиз дар хона ва банияи дарун дорад нархи 250,000 сомонӣ аз номи сомонаи мо арзон теҷа гап занед иншоалло ки арзон мекунад бародаро. рақамо барои тамос номерҳои ватсап 501 00 3260 метавонед дар тамос шавед. дӯстони азиз ҳафтумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри бохтар дар назди аэропорти шаҳри бохтар яъне ки ду дар хона бо ремонти нав ҳамоми дарунӣ кухонӣ бо мебелаш хулоса дӯстони азиз бо ҳама чӯраш фурӯхта мешавад. консионер термикс дорад холодильник стиральни машина дорад фундаментҳои коттедж тайёр ҳоҷатхонаи берунӣ ва ошпазхонаи берунӣ дорад документҳои хона ҳамаш 100% об проблема нест ҳамсояҳои нағз яъне ки дорад гуфтагия дӯстони азиз нархи хонара 265,000 сомонӣ мега боз муомила дорад. марҳамат дӯстони азиз рақамо барои тамос 907 65 65 31 қадам метавонед дар тамос шавед. дӯстони азиз ба хотири меҳнатҳои мо лайкҳоро фаромӯш накунед ва дар канал подписатсия кунед. касоне ки мошини хона замин доштагӣ бошед марҳамат дар ватсаи мо 911 32 43 44 қадам роҳӣ кунед иншоалло ки реклама карда яъне ки хонаҳои шуморо фурӯхта медиҳем. хуб дӯстон худо нигаҳбон.